салом бародарони азиз, ҳар яки шуморо бо омадомади моҳи шарифи рамазон табрику муборакбод мегӯем. бародарони азиз, ноумед набошед, ноумед набошед. ба хости худованди мутаол ва ба омадомади ин моҳи муборак иншоалло ин вабои аср нобуд мешавад. иншоалло худо хоста бошад дар ин моҳи муборак нобуд мешавад. ноумед набошед. бародарони азиз, ман як қиссаи аз Афғонистон барои шумо нақл мекунам. як марди шаб амрои фарзандонаш гурусна хоб меравад. фардош бошад ба кор меравад. дар як гӯшаи бозор менишинад, касе ӯро ба кор намебарад. то бегоҳ мешинад, касе ба кор намебарад. бегоҳ бошад, гирьякунон ба суни хона рафта истодааст ки ин як марди мошинсаворе аз дур назорат мекунад ки ин мард гирья дорад. наздаш меояд, мегӯяд: падарҷон, чаро гирья мекунӣ? мегӯяд: кор нест. шаб амрои фарзандон гурусна хоб рафтам ва саҳар омадам ки кор кунам. бегоҳ бошад, як луқма ноне барои фарзандон барам. кор нест. хона рафта истодам, дасти холӣ. ва фарзандонам чӣ гӯям? ин марди мошинсавор он падарро дар мошин савор мекунад ва мегӯяд ки эй падар, ман дар хизмати шумо ҳастам. ман дар хизмати шумо ҳастам. он падар розӣ мешавад ва мағоза меравад. чӣ рӯзгоре ки дар зиндагӣ дар кор буд, он мард мехарад, дар мошин савор мекунад, бо дари хонааш мебарад. бубин, бегоҳ буд. он мард бисёр ноумед буд, аммо худованди карим як марди, як инсонеро васила кард. васила кард ки аз сари роҳи ин мард баромад. ба хости худованд ҳар як хоҳиши дошт бароварда шуд. шумо бародарони ғариб, ноумед набошед. иншоалло ба хости худованди мутаол ҳамаш хуб мешавад. ҳамаш хуб мешавад. ҳеҷ вақт ноумед набошед. ман як чанд рӯз пеш як навореро дидам ки як бародар блогерҳое ки аз мардум кӯмак мехостанд барои як каси дигар суханҳои бад гуфтанд. бародарони азиз, имрӯз касе шуморо кӯмак мекунад ки мисли шумо ғариб аст. мисли шумо ғариб аст. ана дар ҳамин ғарибӣ аст. дар мулки бегона аст. дур аз фарзанд, падару модар аст. ана мун кас шуморо метавонад кӯмак кунад. ҳастанд инҷа бародарое ки кӯмак мекунанд. ҳастанд. лекин шумо аз худованд кӯмак талаб кунед. иншоалло. боз мегӯям, касе шуморо кӯмак мекунад ки мисли шумо дар намин шаҳри ғарибӣ ғариб аст. ба доди мову шумо танҳо худо мерасад. худо дасти дуо мебардорем дар ин моҳи мубораки рамазон ки парвардигор ин вабои асра аз рӯи замин дур гардонад. парвардигор ҳар як ғариба сиҳату саломат ба хонааш баргардонад. آمین یا رب العالمین.